ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ, мардам YouTube нафарое ки моро тамошо мекунед. Имрӯз 8 феврали соли 2026 сол навор кардем, навори хонаҳои фурӯшӣ. ирӯза наворда ҳастай аз Ваҳдат, аз Хуҷанд, аз Бохтар, аз Ҳисор, аз Кулоб, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Хуҷанд, аз Ленский район, аз Душанбе. Хулоса ҳамин тарафҳо хонаҳои фурӯш дорем. бо диққат тамошо кунем. Баъдан дӯстон барои қаблӣ реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама дорем, метавонед дар WhatsApp рӯи экран шумо бромаги 9097 рӯи кунед суратоша, видеоша, адресоша рӯи кунед, хилохар реклама ка фурӯшта мегузорем. ва аз кони бодом ҳаст хонаҳои фурӯш бача азиз. хулоса аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори туристон навор кардем. дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед, навора шурӯъ мекунем. бо диққат то охир тамошо кунем бача азиз. бовар кунед гарани навори зур аст бача барои шумо. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ассалому алайкум. мехоҳед ҳамчун зани хонашин вале муваффақ бошед. ширкати бонуфузи туркӣ бо номи Эрсак ки аллакай дар Тоҷикистон ба таври расмӣ кушода шудааст, ҳамаи занон духтаронро ба кор таклиф менамояд. мо аллакай як гурӯҳ занон духтарон ин соҳаро интихоб намуда аз кори худ розӣ ҳастем. агар ту як модар ё зани хонашин ҳастӣ ва мехоҳӣ дар хона нишаста даромади ҳалол ва мустақим дошта бошӣ, Эрсак маҳз барои туст. ширкати Эрсак маҳсулотҳои табиӣ, ҳалол ва бехимия истеҳсол мекунад. мо ба маҳсулотҳои сифатнок ҳамкорӣ мекунем ва саломатиро нигоҳ медорем, ҳам даромад мегирем. шумо метавонед дар хона нишаста маҳсулотҳоро истифода гиред, аз ҳар фурӯш даромад гиред ва бо гирифтани шогирд бонус ва роҳатҳо ба даст оред. ҳеҷ гоҳ сармоягузорӣ ҳатмӣ нест. омӯзиш ва дастгирии доимӣ ройгон аст. ман худам роҳнамоӣ мекунам ва дастгирӣ мекунам. агар манфиат шудӣ ба ман паём навис. ҳамаи чизро мефаҳмонам. хоб дӯстони якка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Саудо ТВ. мода мега замин дар корай, медонен замин аз Душанбе боша, тарафҳои Мошин бозор, тарафҳои Султонобод, болои Бачамазорай кадоме дорен, занг занен дар WhatsApp ахираш 6596 та муроҷиат бикунен. ягон сотиқ 3-4 сотиқ заминай дошта бошен ба нархи арзонтар боша, бо хубай мегам ҳамин муроҷиат кунед фақат аз умми канали мо. ҳамин яккада ҳамин тарафҳо замин дар кор бачаҳо. кадомитон заминои фурӯш дорен ку ба дили пир акара занг зан мегӯед ки мо замин дорем, ака мегид ё не? фақат аз шумо пешниҳод аз якка харидорӣ кардан. мегзарем ба аввалин мошини фурӯши арзонак дӯстон. ҳамин электромобил просто дӯстон арзони бад буд. ака мақсад састани зури бад буд. хеле мошино редка мешавад. бача хоҳиш кардем ки ҳамин байни хонаҳо домонем, шояд ягон кас бигирам. иншоалло ки мошини арзонай. электромобили ғончӣ мега солаш 2020 запас худ 410 километр запас худ дора бача азиз. вақте ки заправка мекунен 410 километр запас худ дора. ин мошинчае ки мебинед дар ҳолати беҳтарин қарор дора. шаҳри Ваҳдат қарор дора. мега 95000 мегем, иншоалло бо арзонаш мекунем. 95000 сомон арзон мешавад 2020 сол. ду рақам дасти WhatsApp аз умми канали ма занг бизанед. яксола ҳуҷҷат, ягон расход надора, срочно пул лозим, харидори конкретни занг занед, маълумотоша далчи хидмат мефаҳмонем. чихел мебинен, краска тоза, состояние хуб, балоно нав, ҳолати нахаду, яксола ҳуҷҷат 2020 сол
просто састани зур барои харид карда ва рондан. ҳам барои такси, ҳам барои кору зиндагӣ беҳад удобни. мақсад бачаҳо азиз камрасхудай. занг занед иншоалло бо арзонтон мекунад. Электромобил ғончи соли 2020 дар шаҳри Ваҳдат занг бизанед бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ арзон равон кардан ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кӯчаи Садриддин Айнӣ, болои бозорчаи 9 километр. бинои 6 ошёна, хона дар 6 ошёна, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ, об, свет, отопление дорад. 490,000 сомонӣ бо арзон мешавад бачаҳо. иншоалло ки савдои соз дорад. дар ватсапшон занг бизанед. хона дар беҳтарин ҳолат. чӣ хеле ки мебинед ремонт кардагӣ тайёр. беҳад састаяни зур. об, свет доимӣ, отопление кардагӣ дӯстон. кухни фасон, ду хонаи масоҳати 42 квадрат. бинои 6 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. болои бозорчаи 9 километр аз номи канали мо ҳозир занг зада бирем бигиренш бачаҳо. шаҳри Душанбе, кӯчаи Садриддин Айнӣ. лайкотонро гузорен, дар канали мо подписатсия кунед. иншоалло ки наворои ҷолиб аз пеш ирӯза наворда хонаҳои арзон дорем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира бачаҳо азиз. дуюм этажда қарор дорад, 68 квадрата. анами квартирара шумо метавонед озод сехонага кунед. метавонед намира. дуюм этажда 68 квадрата бачаҳо азиз. одамо чорхонага киста медонед. 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. 285,000 сомонда 68 квадрат дар дуюм этаж метавонем бигирен. ами дуюм этаж бачаҳо чӣ хубӣ дорад медонед? якм бадӣ дорад, шояд намегзара. сеюм, чорум баланди бадай бачаҳо. шояд лифт кор накунад. не ки дуюм беҳад удобне, чунки хай лифтам кор накунад ҳам не ки дуюм этажа бачаҳо. ҳама тарафа беҳтарин вариант. доми 9 этажа, хона дар дуюм этаж. хуб, лифт мешава. сохтмон далчи рафтестай. 285,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба чорумин техникаи фурӯшӣ. трактор Т75 равон кардан ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. шояд ки комментария шавад ки бародар дар байни хонаҳо техника намон. ами дудонат бачаҳо, хоҳиш кардам просто хай акада сум дар кӯ бояд савдо куна. илоҷ наёфтем, мондем бачаҳо. ай кадомида дар корай бинед, набоша хай як 20 сония бигзаронем, далчи бо тамошо кунем. мега ки дар ноҳияи Ҳамадонияй Т75 солиш 90 75,000 мегем, иншоалло бо арзонаш мекунем. рақамоша мегзорам вавилонша. мотор мегар аз хона дора, комплект. ҳамаш қонуну қоидаш қатъи. хуб, коллектори простой, ҳам турбина дора, ҳолаташ сатфоизаи, нахаду запчас, як мотори зубор, боз чанд запчас дигар дора, асбоби кори плюк дора, чапар дора. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 8 этаж бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар гардиши фабрика Ленинград, назди коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе. 255,000 сомонӣ. метавонед дар 255,000 дӯстон азиз 55 квадрат бигирен. телефоншо рӯи экрани шумо. духонага дар гардиши фабрика Ленинград, назди коллеҷи тиббӣ. бинои 6 ошёна, хона дар 6 бахшиш бинои 8 ошёна, хона дар 8 ошёна қарор дорад. бино лифт надора мега. дом моҳи март иҷозати ремонт мешавад. бино лифт надора мега бачаҳо азиз. чизе ҳаст мегем. 55 квадрат, 255,000 сомонӣ. занг бизанед аз номи канали Савдо ТВ. лайкора гузорен бачаҳо. 80% мардум бетарафен. ҳамин лайкора гузорен, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. доми замонавиай. якхонага бо масоҳати 68 квадратни метр. дар 10 этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе қарор дорад. фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, доми 10 этажа, хона дар 10 этаж, 68 квадрат. иҷозати ремонт ҳастай, иҷозати зиндагиам ҳастай.
50 квадрат хона, 18 квадрат тераса мега. Хонахари конкретно занг бизанед. 290,000 сомонӣ иншоалло ки бо арзон карда мешавад. ҳамин дӯстон чизе ки дар кортонай аз киҷо хона, замин, квартира дар кор фақат комментар якне медонен. баъд агар имкон боша ягон дӯсту бардотон мақсад хонахар боша ҳамин навора падилитса кунен и ба манфиати ҳамин дӯсту бардор шумо, чунки мо дар хонаҳои арзон беҳад бисёр равон мекунанд. иншоалло ки ягон рӯз ягон хона аз канали мо меоем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшии навбатӣ астае ки як комната квартира дар якум этаж бо масоҳати 46 квадратни метр. шумо тамошо куненда як хонагаи 46 квадрата дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода Регари Пешина 225,000 мега ҳолати коробка. телефоншона мегзорам. срочно дар якум маҳалла як хонага якум этаж 46 квадратни метр дом мега тайёре бачаҳо азиз. метонен сар кунен ремонтаво зиндагиро сар кунен. назди ресторан Чакрада қарор дорад. наздики клиника, стадион, мактаб, садик. мега ки беҳад ҷои зурай. харид кардан 225,000, ремонт кардан далчи ихтиёри шумо бачаҳо азиз. ана ҳамин домда хонаи мо қарор дорад. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дукомната квартира астае ки дар панҷум этаж бо масоҳати 52 квадрат чорраҳаи Баҳор шаҳри Кӯлобда қарор дорад. 280,000 сомонӣ мега бачаҳо нигоҳ кунед. дар 280,000 духонагаи ремонт кардагӣ бо масоҳати 52 квадрат мегирен. телефоншона мегзорам. дом мега доми зурай, доми беҳтаринай мега азиз. хоб чорраҳаи Баҳор блоки 4 тирезаҳо тарафи ҳукумати шаҳр бо бисёр таҷҳизотҳои рӯзгор фурӯхта мешавад. доми бексабурай бачаҳо азиз. 280,000 сомонай бо чизу чорааш савдо мешавад. духонага панҷум этаж 52 метри квадратӣ. занг бизанен масакна бигиренш. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. боз квартираи фурӯшӣ астае ки як комната квартира дар 8 этаж бо масоҳати 48 метри квадратӣ шаҳри Ваҳдат Карасинкада қарор дорад бачаҳо азиз. Карасинка аст ку ана ҳамунҷа қарор дорад. 295,000 мега 48 квадратае. телефонша мегзорам, занг бизанен. срочно. квартира мега дар сентри шаҳри Ваҳдат. пабратси мега илтимос беҳуда занг назанем бачаҳо. ҳамин хонаро мо тайёр кардем. хай сум дар кор савдо мекунем. 48 квадратара 295,000 шуфтасем. иншоалло бо муомила мекунем. фақат серьёзни харидоро аз номи канали Акай Сауdo TV занг бизанем бачаҳо азиз. иншоалло ки мо дар связ мебошем. ҳоҷатхона бания якҷоя бачаҳо. адели не. ремонтҳо хай кардагӣ тайёр. тиреза роҳи калона нигоҳ мекунам. берона нигоҳ мекунам. 8 этаж 48 квадрат. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки се комната масоҳати 4 сотиқ замин ноҳияи рӯдакӣ дар Лоҳор қарор дорад. мега 220,000 мегем. иншоалло бо савдош мекунем. телефонша мегзорам дӯстон, занг бизанен. фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати Лоҳор пушти заправкаи Фирӯз 700 метр дур аз шоҳроҳи Душанбе Бохтар. хона иборат аз 3 ҳуҷраи 3/4 мебошад. масоҳати умумии замин 4 сотиқа ташкил метиҳад. деҳа бо об ва барқи доимӣ таъмин ҳастае дӯстон мегам. 220,000 мегем. иншоалло бо савдош мекунем. занг бизанем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба 11-ҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. ба як дона сурат қабул кардем. як хонага масоҳати 6 сотиқ замин дар меваи қанди шаҳри Конибодом қарор дорад. назди молбозор меваи қанд мега ҷои ширинай бачаҳо нигоҳ кунед.
ба семен блок бардоштагӣ як хона кардагӣ масоати 6 сотиқ замин дора 120,000 сомонӣ мега иншоалло бо арзон мешава. дӯстон агар хоҳем ки хонаҳои арзона Сауду ТВ навор кунам, ҳамин шумо ки дастгирӣ карден Сауду ТВ иншоалло ба гарантия наворои хонаҳои арзон пешниҳод мекунам. тарафи дасти чапа бинен знаки лайкай бисёриҳо мехоҳад ки дастгирӣ кунанд, не ки просто фуромӯш мекунанд. ҳамин лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен, иншоалло наворои беҳтарин аз пешай. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлегии навбатии арзон астае ки дукомната масоати 6 сотиқ замин дар деҳаи зарбдори шаҳри Кулубда қарор дорад. 170,000 сомон нархаш. ҳавлии фурӯшӣ дар Кулуб, деҳаи Зарбдор, ҷамоати Зарбдор мегӯяд. дӯстон азиз, 6 сотиқ ду хонаи барак бе таъмир бо фундаменти хонаҳои замонавӣ, дигар мега рехтагӣ тайёре бача азиз. хуб, барои заборам битон гирифтагӣ тайёр дӯстон азиз. харидори аниқ дар WhatsApp связ барои ахири WhatsAppмон 0606 да занг бизанен, чах када бигиринш. аз Сауду ТВ навор кардан дӯстон, ҳамин чизе ки мо қабул мекунем, миёем монтаж мекунем, гап мезанем, ҳаракат ка ҳамин бо качествои баланд пешниҳодтон кунем, иншоалло ки шумо тамошо када харидорӣ бикунем. бачо азиз, чизе дорем баъд бо роӣ кунен, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегии навбатӣ астае ки секомната масоати 10 сотиқ замин, ҷамоати Лолазор, ноҳияи Данғара. телефон мегзорам 260,000 сомонӣ ай. ремонтош кардагӣ ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Дурахшони 1. мактаб мега 600 метр дурай. масҷид наздикай, бунгоҳи тиббӣ наздикай. 3 хона, баня, калидор, хонаҳо 5x3, дуташ 1. хуб, 5x3, дуташ 7x3. хуб, ҳуҷҷатош мега 100%. ҳай нашод нарх 260,000 мегем, иншоалло бо арзон карда мешавад. занг бизанен, маслиҳат када бигиренш бача азиз. мегзарем ба 14-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ. хонаи назди ҳавлегии навбатии арзон астае ки дар ҷои Гарени Обод қарор дорад бачо азиз. духонага масоати 6 сотиқ замин дар Чаманзор, яги шаҳри Кулуб, қитъаи 6, наздикии Шаҳид мегӯянд. дӯстон азиз, адресаи проста роҳ асфалт дар наздаш ҳамин наздикишта чӣ мегӯям бачо, заводо астае, наздикишта заводи ғишт астае, заводи семенблок астае, мактаби замонавӣ астае, магазино ҳастае, масҷид ҳастае, ҳама тарафа зурай просто бачо азиз. ду хонаи аднасткарни, 4 тараф маҳкам дарвозаи фасон. хулоса дӯстон, рафта хонара ай пеш бинем бо ду хонаи барак, баня дора, ҳуҷҷатхона дора, анҷомхона дора. дӯстон азиз, анами ду хонаи барак кардагӣ, ремонтош кардагӣ тайёр. 192,000 сомон дар рақамҳои дастӣ WhatsApp занг бизанен, бигиренш. просто рафта бинен, гарини мақултон мешавад бачо азиз. 192,000. мегзарем ба 15-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж бо масоати 61 квадрат, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор, 260,000 сомонӣ. телефонша мегзорам, занг бизанен. пушти ошхонаи Лаззатда қарор дорад. хона дар ҳолати коробкаҳай, 61 квадрат, духонага 260,000. хеле нархҳо бачо азиз, ҳамин редка мешавад. 8 маҳалла, пушти ошхонаи Лаззат, шаҳри Ҳисорда қарор дорад. ҳолати коробка мегирен, далчик хорош мекунен. маълумоти пра дар рақамҳои ахири 35 занг бизанен, маслиҳат кара бигирен бачо азиз. хонаҳо чӣ хеле бачо арзонай, қимата. ягон хонаи арзон буд набуд, ёфтен наёфтен, баъд наворда чандум лайка бачо заден. ҳамин лайкҳоро гузорен, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен, иншоалло ки наворои ҷолиб аз пеш баҳри шумо бачо азиз. вале бо далши навор давом дорад дӯстон. мегзарем ба ахирон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ. хонаи назди ҳавлегии навбатӣ астае ки 4 комната масоати 6 сотиқ заминай дар деҳаи ҷавонони шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 160,000 сум мега, иншоалло бо арзон мекунад.
خواهند در وحدت دهه جوانان تولکا در واتساپ 7242 نویسین یا که زنگ بزنین، انشالله بود جوابتون میتیم. 160,000 بود سیمین بلاک برداشتگی. خلاصه دوستان 6 سوتیق زمینی کلان داره. همین خیلی نوار بود، چیزی بود یافتیم، روی کردن، خواهش کردن، کامنتاری کردن، حرکت که نوارتون کردیم. انا بود دالچی با کامنتاری میکنین، در کانال پادپیسات میکنین، واتساپ هم میگذارم بچه عزیز. خانه، زمین، ماشین، کوارتیر چیزی باشه روی کنین، رکلامش کده فروش هم میگذاریم. سعودو تیوی در خدمت شما. یک تا لایک کنین، در کانال هازی پادپیسات کنین، فکراتون کامنتاری کنین. زنده و سربلند باشین دوستان عزیز ما.